баъзан мо роҳгуми роҳи зиндагӣ мешавем. нафаре ки шикаста аст мегӯяд кори қисмат буд, аммо нафаре ки туро ба ин ҳол овардааст мегӯяд хатои худаш буд. баъзан ба номардӣ баъзе аз мардон ҳайрон мешавам ки зиндагиву ҳисси дигарон барояшон аҳамияте надорад. фақат ба фикри худанд то тавонад бо истифода аз дигарон ҳоли худро барои як муддат хуб кунанд. баъзан ба кори тақдир ҳайрон мешавам. моро бо нафаре мепайвандад ки намедонем ӯ кист ва чӣ гузаштае дорад. вақте хати тақдир кашида бошад, агарчи душманат бошад ҳам забона ҷуръати негуфтанро намекунад.